онҳо аз ҳама ваҳшитарини ҷаҳони мо мебошанд. вазифаи онҳо нобуд кардан ва шикаст додан аст. ин тортанак мурчаеро ки танҳо фикр мекард ҳамла кард ва албатта ки пушаймон шуду ва чӣ хеле ки гуфтанд пушаймонӣ надорад оқибат суд. дар табиат ҷое барои хато кардан вуҷуд надорад. ҳозир бошад яке аз артиши бақуввати дунё ба пеш рафта истодааст. ҳеҷ чизе зинда наметавонад дар пеши роҳи онҳо устувор бошад. шер, мор, буқа, ҳатто инсон ҳам. мурчаҳои артиши амрикои ҷанубӣ онҳо ҳатто хона надоранд. ҳаёти онҳо бо муҳоҷират ва куштани дигар ҷондорон мегузарад. ин мурҳо ба чунин артиши калон ҳаракат мекунанд ки шумораи онҳо ба 1 миллион мерасад. замон замон ин артиш ба дарозии 200 метр ва паҳнии 20 метр мерасад. азбаски ҷанги артиши мурчагон якҷоя ҳамла кардан аст, тамоми ҳайвонҳо аз омадани онҳо мегурезанд, ҳатто мурчахӯрон ҳам. онҳо кур ҳастанд, аммо дар ҳар ҳол на кӯҳпораҳо, на дарёҳо метавонанд сари роҳи онҳоро банд кунанд. онҳо агар дар як кӯҳпора вохӯранд, баъзе аз онҳо даст ба даст карда барои гузаштани дигарон копрук мешаванд. агар бо як дарё рӯбарӯ шаванд, якдигарро ба оғӯш гирифта худро ба ҷазирачае табдил дода роҳашонро давом медиҳанд. артиши мурчаҳои қотил то ҳол ин корҳоро чӣ тавр мекунанд комилан фаҳмида нашудааст. аммо ин сир танҳо нест. азбаски ҷойи махсус надоранд, дар муҳити мувофиқе ки пайдо мекунанд муддати кӯтоҳе онҷо истироҳат мекунанд. дар байни сутун маликаи малакут ки ҳамеша машғули тухм гузоштан аст истироҳат мекунад. вазифаи муҳофизатгарон бошад барои наҷот додани ояндаи худ маликаро муҳофизат кардан аст. аз ҳама бузургтарин ва тааҷҷубовар ин аст ки пеш аз боридани борон мурҳо онро фарқ карда паноҳ ёфта аз оби борон худро ҳифз мекунанд. то ҳол боридани боронро аз куҷо дарк мекунанд як сирри бузург аст. баъд аз сафари бузургӣ ин артиш танҳо якчанд рӯз ба истироҳат машғул мешаванд ва танҳо чизе ки аз паси худ мемонанд хомӯшӣ бузург аст. мурча асосан як оилаи ҳашарот ки ба қатори пардаболҳо мансуб буда ба таври иҷтимоӣ зиндагӣ мекунад. мурча хелҳои гуногуни морфологӣ, моддина ва наринаҳои болдор, моддинаи бебол малика, мурчаҳои коргар ва ғайра дорад. бадани мурча аз сар, сина ва шикам иборат аст. пойҳояш се ҷуфт мебошанд. мӯйлабчаҳояш бориканд. рагдавонии болҳояш нопурра ё хеле сода, аксарашон бол надоранд. 9 ё 10 зероила 360 ҷинси мурча ки қариб 7000 намудро дар бар мегирад, дар мамлакатҳои тропикӣ, субтропикӣ ва мӯътадили кураи замин паҳн шудааст. дар иттиҳоди шӯравӣ қариб 300 намудаш аз 46 ҷинс ва дар тоҷикистон қариб 50 намудаш мурчаи аспак, мурчаи зард, мурчаи маллаи бешагӣ ва ғайра зиндагӣ мекунад. мурчаҳо гурӯҳ дар мурчахонаҳо зиндагӣ мекунанд. дар мурчахона одатан ба ғайр аз моддина ва наринаҳои болдор, як ё якчанд моддинаи беболи тухмгузор малика ва бисёр мурчаҳои беболи коргар, моддинаҳои аз ҷиҳати ҷинсӣ инкишоф наёфта ки табиатан ва аз рӯи сохти морфологӣ ба якчанд гурӯҳҳо тақсим мешаванд, масалан сари баъзе хелашон бисёр калон буда аскарҳо ном доранд, ҳаёт мегузаронанд. нарина ва моддинаҳои болдор дар мурчахона инкишоф меёбанд. дар фаслҳои гармисол онҳо барои парвози ақд аз мурчахонаҳо мебароянд. баъди ҷуфти ҷинсӣ нарина ҳалок шуда, моддина бошад, болашро гум карда ба бунёди намудани мурчахонаҳои нав шурӯъ мекунад. моддинаи беболи тухмгузор малика тухм мегузорад. мурчаҳои коргар дарозии танаашон аз 0,8 то 30 мм асосан дар мурчахонаҳо берун аз он кор мекунанд. мурчаҳои саркалон, аскарҳо вазифаи посбонии мурчахона ва тақсими сайдро ба ҷо меорад. ҳаёти оилаи мурчаҳо хусусан мурчаҳои дараҷаи олӣ гуногун ва мураккаб аст.
асоси мавҷудияти оиларо мубодилаи ғизо дар байни фардҳо ва муносибати ҳамдигарии маликаи тухмгузор ва мурчаҳои коргар ташкил медиҳанд. баъзан якчанд оилаи мурчаҳо колонияи дӯстдона ташкил намуда якҷоя зиндагӣ мекунанд. онҳо ҷои зисташонро якҷоя муҳофизат мекунанд ва ба он ҷо мурчаҳои бегонаро омадан намемонанд. ҳаёти як қатор мурчаҳо ба намудҳои муайяни растаниҳо вобаста аст. масалан баъзе аз онҳо дар сурохиҳои кундаи дарахтҳо лона месозанд, баъзеи дигарашон бошанд моддаҳои махсус ки растаниҳо ҷудо мекунанд мехӯранд. мурчаҳо барои ҳимояи худ моеъи сӯзонанда кислотаи мурча ҷудо мекунанд. хӯрокашон ғалладона, ҳашарот, шираи ширинчаҳо ва ғайраҳо мебошад. аксари мурчаҳо ҳашароти фоидаоваранд. масалан мурчаҳои маллаи бешакӣ аз ҷинси формиса дар биоценози беша мақоми калон доранд. онҳо ҳайвонҳои бемуҳраи майдаро нобуд мекунанд, вале баъзе онҳо мурчаҳое ки хӯроквори чӯб ва ғайраро мехӯранд ба хоҷагии халқ зарар мерасонанд. ҳама шавқовар ин аст ки дар солҳои охир тадқиқоти ҷолиб диққат ба назар мерасад ки мурчагон ба овозе ки гӯши инсоният ӯро намешунавад бо якдигар сухан мегӯянд. дар вақти иншооти хона ё ин ки ёфт шудани хӯрокворие онҳо бо якдигар хабар мефиристанд ва барои мақсадҳои гуногун овози худро доранд. инҷо бошад расидем боз ба охири як навори дигар. то видеоҳои оянда шоду пирӯз бошед.